бобуна дар сохт ба гули бобунаи говчашм монанд аст, вале аз он майда мебошад. Дар атрофи ин баргҳои сафеди гулаи чӯпара чида шудаанд. Он дорои хислатҳои шифобахшӣ мебошад. Агар онро мо ҷӯшонида обашро истеъмол кунем, гиреҳҳои узви баданро мекушояд ва барои дарди сар ва майна дору мешавад. Кокоти гиёҳи кӯҳӣ аст, яъне райҳони кӯҳӣ мебошад. Барги баъзеашон дарозак, барги баъзеи дигараш гирдак аст. Ин гиёҳ навъҳои даштӣ, бӯстонӣ ва кӯҳӣ дорад. Таъмаш тунд ва хушбӯй аст. Дарозбарги он беҳтар аз гирбарги он аст. Истеъмолаш гиреҳҳои баданро мекушояд, балғамро хушк мегардонад. Шуш, меъда ва рӯдаҳоро аз балғам ва рутубатҳои зарарнок пок менамояд. Сиёҳдона тухми растании бӯстонӣ аст. Рангаш сиёҳ ва бӯяш тунд мебошад. Гулаш зарди бунафшӣ аст. Баргаш дарозаки нӯкдор аст ва қувваташ то 7 сол мемонад. Агар сиёҳдонаро истеъмол кунем, сусфаи хунукмизоҷ ва қайд карданро таскин мебахшад. Инчунин ба бемории зарпарвин даво мебахшад. Онро агар бо сирко бихӯрем, ҳамаи навъҳои кир меъдаамонро ихроҷ менамояд.